Салом дӯстони азиз, ҳозир дар ҷа ман ами хосту метражни туру амхе муҳрора бо нишон тиём. Ӯ рӯз нишон дода будам, бо гуфтан аз наздик як бори дигар видео кунед. Анами туро, анамин метражни турое ки ҳаст, ино 30 сомон 35 сомон як метраш. Ана шолдуро ҳастай 15 сомон як метраш. Баъд ҳаст анами хел ваё метражни турои лавдоманӣ. Иноям ҳархелай 15-20 сомон метраш. Анаи утюги профессионални будай 850 сомон барои дузандаҳо ва ёхчон бо медонанд ки чин функсияо дора. 850 сомон оҳанӣ янам хе фасон. Видеора ман аз корвон тарафи вай мираж якум дарвоза ба навор гирифтагим, дим гардишаш. Ана ино бошад шолдурако. Ино аз ҳама арзонаш 35 сомон ва аз ҳама қиматаш бошад 90 сомон буда як метраш. Ина марҳамат тамошо кунед, як метраш. Нигина муҳра ёра дар кирта метавонед ороиштия дар пешаки кирта ё ин ки абаяҳо медузанд ё ин ки баръакс румол. хулоса намхе ороишот. ҳозир бо дигар чизошам нишон метиҳам. Шумо метавонед ки аз ваёям харидорӣ кунед. дӯстони азиз дар иҷа боша намхе ваё астай метраки гулло астай 15 сомон 20 сомон 25 сомон амхел. ҳозир бо арзонтаракошам нишон метиҳам. метавонед аз ваёшам харидорӣ кунед. мақсади мо ами нишон додан барои шумо. касе ки агар харидор боша метавонед нависед, мо доставка мекунем. ба русия касе ки мисол материал мегира, ҳамо подсвети ҳамо материалаш ороишот метавона харидорӣ куна. дар иҷа бо метражни янамхе муҳро ҳастай брошка муҳра янамхелио хулоса сар мешава и аз 45 сомон то 110 сомона як метраш ё аз 80 сомон сар меша. хулоса намхе бинед чӣ хел хушрӯвакан. хеле интихобиш васеяй. кадом намудеш ки дар кораи шумода дар иҷа пайдо карда метавонед, чи арзонаш ва чи баръакс ваиш қиматтаракаш. иҷада бо ҳастай анами хел метражни гуллову турако. ино 6 сомон 10 сомон 15 сомон як метраш. хулос дӯстони азиз, и буд видеои кӯтоҳак аз корвон, аз ҷои анами ороишоти киртаҳо. бо мо бошед.